یک پژوهش افکاری عموم نشان داده است که بسیاری از مردم توجیکستان دیگر ازبکستانی ҳамсояро таҳдиду хатар барои кишвар намешуморанд. бар асоси назарсанҷии маркази таҳқиқотии Бонки Рушди Авруосиё ки соли 2017 сурат гирифта است، танҳо 14% мардум ба ин андешаанд ки Узбекистон ҳамсояи хубе нест ва бо Тоҷикистон рафоқат надорад. бақияи мардум ба ин назар буданд ки Узбекистон баръакс замони Ислом Каримов раиси ҷумҳури пешини Узбекистон нисбат ба Тоҷикистон хайрхоҳ аст. Маркази таҳқиқотии Бонки Авруосиё мегӯяд то соли 2012 ва ё 5 соли пеш 64% мардуми дар Тоҷикистон Узбекистонро барои ватани худ таҳдид мешумурданд ва нисбат ба он назари манфӣ доштанд. ба ақидаи муаллифони таҳқиқот бо назардошти тағйири фавқуллодаи назар, ҳоло метавон гуфт ки Узбекистон дигар дар тасаввури оммавии мардум дар Тоҷикистон кишвари норафиқ нест. ба андешаи ин ҷомеашиносон шеваи ба корбурдаи Тоҷикистон барои коҳиши хусумат нисбат ба ҳамсояи ғарбияш мумкин аст барои ташаннуҷзудоӣ дар кишварҳои собиқи шӯравӣ ба мисли Русия ва Украина ва Арманистону Озарбойҷон истифода шавад. муассисаи мазкур як маркази таҳқиқотии зери назари Русия аст ва ҳар сол тамоилҳои сиёсиву иҷтимоӣ ва муносибатҳои кишварҳои минтақаро таҳқиқ мекунад. таҳқиқоти афкори умум дар Тоҷикистонро охири соли 2017 дар моҳҳои ноябр ва декабр анҷом доданд ва барои аниқ кардани тамоилҳои сиёсиву иҷтимоӣ дар кишвар бештар аз 1000 нафарро пурсиданд. тағйири афкори умум нисбат ба Узбекистон бахусус дар соли 2016 баъди даргузашти Ислом Каримов раиси ҷумҳури собиқ Узбекистон шурӯъ шудааст ва дар аҳди раиси ҷумҳури нав Шавкат Мирзиёев дар соли 2017 сурат гирифтааст. муаллифони таҳқиқот нагуфтанд ки ҳукумати Тоҷикистон чӣ шеваеро ба кор бурдааст ки нигоҳи манфӣ ба Узбекистонро тағйир додааст, аммо ҷомеашиносон мегӯянд коҳиши матолиби манфӣ дар матбуот нисбат ба кишвари ҳамсоя аз омилҳои тағйири афкори умум дар Тоҷикистон аст.